ассалому алайкум тамошобинони иззатманд пӯшидан нест ки кирдори ба ҷомеахавфнок раванди муназзами муносибатҳои ҷамъиятиро халалдор карда таҳдид ба амнияту осоиштагӣ дорад натиҷаи кории мақомоти милитсияи вилоятии суғд дар самти пешгирӣ аз содиршавии ҷиноят ва ҳуқуқвайронкуниҳоро дар нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад инкоз хоҳем кард таваҷҷӯҳ намоед ба тафсилоти гузоришҳои барнома мусодира ва пешгирӣ аз муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор самти афзалиятноки фаъолият барои кормандони милисия мебошад ҳафтаи гузашта нафақахӯри 65 сола баҳром бошукуров истиқоматкунандаи шаҳри истаравшан бо ҳамин ҷурм дастгир ва аз ӯ кело17 гам муқаддароти намуди хашиш мусодира гардид ба хариду фурӯши воситаи нашадор даст задани марди рӯзгордида шаҳрванд бошукуров баҳром рустамович соли таваллудаш 1959 истиқоматкунандаи шаҳри истаравшан ҳодисаи таассуфовар аст зеро дар ин синну сол ба ин дараҷа гумроҳзадагӣ интихоби роҳи нодуруст ва ҷиноятии рӯзгордорӣ қобили қабул нест кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри гулистон дар натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ аз номбурда ба миқдори 1 кило17 гм воситаи нашадори намуди ҳашиш мусодира карданд гумонбар шуда дар ҷодаи нашаҷаллобӣ шахси тасодуфӣ набуда барои ҳамин гуна кирдор дар федератсияи россия ба муҳлати даҳ сол аз озодӣ маҳрум гаштааст аммо шукри озодӣ ва ҳаёти осоишта накардан ва роҳ гирифтан дунболи одати бад боз вазъияти ӯро дар синну соле ки ба истироҳат эҳтиёҷ дошт ногувор сохт дакино касе ки ҳамина дастмеда накунид ин оқибат надорад фаъолияти оперативии ҷустуҷӯӣ нисбати гумонбаршуда баҳром бошукуров давоми ду моҳ идома ёфта ба пуррагӣ дар ҳудуди шаҳри истаравшан роҳандозӣ шудааст айни ҳол бо оғоз гардидани парванда ҷиноятӣ бо моддаи дусад қисми сеи кодекси ҷиноятӣ ва татбиқи чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс чорабиниҳои оператививю тафтишотӣ барои муайянсозии шахсият ва боздошти нафароне равона гардидааст ки алоқамандии онҳо бо ҷинояти мазкур ҷой дорад баъдрафтории наврасон аз беназоратӣ нисбати онҳо сарчашма мегирад тасдиқи ин гуфтаҳоро мо аз ҳодисаи боздошти навраси ҳабдасола сокини ҷамоати деҳоти хистеварзи ноҳияи бобоҷон ғафуров барои содир намудани дуздиҳои бисёрлаҳзаина дида метавонем номбурда дар ҳашт ҳолати дуздӣ гумонбар мебошад кормандони шӯъбаи дуюми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи бобоҷон ғафуров дар натиҷаи чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ки муроҷиати ҷарбрдидаҳо ба он асос гузошт каж рафтории навраси ҳабдаҳсолаеро ошкор намуданд ки дуздӣ аз нақлиётҳои мусофиркашони беназорат аз ҷумла воситаҳои нақлиёти тамғаи мерседес спринтер ҳадафи яғмогариҳояш мебошад гумонбар шудаас сокини ҷамъоати деҳоти хистеварзи ноҳия буда шурӯъ аз моҳи декабри соли 2ус то лаҳзаи боздошт моҳи феврали соли равон дар ҳудуди ҷамоати диҳоти хистеварз дар ҳашт ҳолат дуздӣ содир кардааст тасарруфкориҳо асосан дар бевақтии шаб аз соати 23 ба он тараф содир шуданд бо ворид шудан ба дохили нақлиёт тариқи кушодани оина маблағҳо дар он ҷо нигаҳдоришуда тасарруф мешуданд аз д00 сомонӣ то ҳ500 сомонӣ маблағест ки соҳибони воситаи нақлиёт аз чабдастии наврас зарар диданд як бор соато як баромамао тинбудашта саари корерафтабаро ошин документотидбарао кушодагиатомон танга ктехпаспорти мошин шаҳодатномаи мошин рақам давлатиашна нри сафед кибуд н задудаанааондузеки даромдаиба худ гуонрафта мақомоти милисия маҳз бетаваҷҷӯҳии волидонро заминаи кажрафторӣ медонад тасдиқи ин гуфтаҳо дар он дида мешавад ки дуздиҳо аз соати бисту се то соати яку си дақиқаи шабона содир мешуданд на дар ҳама ҳолат гумонбар шуда нақлиётҳои дар кӯча беназорат гузоштаро ҳадаф қарор додааст ҳатто ғайриқонунӣ ворид шудан ба ҳавлӣ ва аз нақлиёти дар дарвозахона гузошта шуда низ гумонбар дуздӣ содир кардааст хабар медиҳад тафтишоти пешакӣ оқибати бадрафторӣ ба он анҷомид ки нисбати наврас бо моддаи дусачилчори кодекси ҷиноятӣ парванда ҷиноятӣ оғоз шавад ин аст натиҷаи ҳамон бепарвоиҳои волидан ки ноболиғи тасодуфан ҷиноят содир карда то ҷинояткори касбӣ камол ёфтаа сарнавишти хешро доғдор сохт ҳарчанд қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо гузарондани баъзе аз маъракаҳои хароҷотноки хонадоршавиро манъ карда бошад ҳам мутаассифона боз ёфт мешаванд шаҳрвандоне ки меъёрҳои қонунгузориро риоя накарда бо исрофкорӣ роҳ медиҳанд матлуба урунова сокини шаҳри хуҷанд барои ташкили маъракаи ноншиканон ва сафедибарон ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб карда шуд ташкили маъракаи фотиҳаи туй ва ноншиканон мутобиқи моддаи даҳи қонун дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросимҳо дар ҷумҳурии тоҷикистон манъ бошад ҳам мутаассифона баъзе аз шаҳрвандон талаботи қонунро нодида гирифта гоҳ пардапӯшона ва гоҳе бовонамуд кардани маросимҳои дигар онро доир менамоянд масалан 24 феврал шаҳрванд урунова матлуба салимбоевна соли таваллудаш 1979 сокини маҳаллаи 8дҳуми шаҳри хуҷанд дар хона истиқоматиаш маъракаи фотеҳаи туй ки бо ибораи ноншиканон маъмуласт гузаронидааст маъракаи исрофкориро кормандони шӯъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд муайян намуда нисбати қубвайронкунанда бо дастрасии талаботи моддаи и кодекси қубвайронкунии маъмурӣ протоколи қуввайронкунии маъмурӣ тартиб доданд мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон воридот ва содироти молу маҳсулот бояд тавассути қайди гумрукӣ амалӣ карда шавад зимни хизматбарӣ кормандони шуъбачаи бозрасии давлатии автомобилии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи спитамен ду ҳолати ба таври қочоқ ворид шудани маҳсулотро ба қайд ва нисбати ҳуқуқ вайронкунандагон парвандаи маъмурӣ тартиб доданд давоми ҳафтаи гузашта нозирони шуъбачаи бозрасии давлатии автомобили шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияспитамин дар рафти танзим ва назорати ҳаркат дар роҳ ду далели берасмиёти гумрукӣ ва пардохти боҷи давлатӣ тариқи қочоқ ворид намудани маҳсулотро ошкор намуда маводҳои ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ ба расмият дароварданд сесаду си адад машруботи спиртии намуди обиҷав бо ғунҷоиши якуним литра яксад шастду адад ва ксадшатҳашт зарфи нимлитра ҳамин гуна нӯшокӣ ва маҳсулоти хоҷагии қишлоқ меваи хушки себ предмети асосии ҳуқуқ вайронкуниост ки қочоқчиён аз ҷумҳурии ӯзбекистон ба тоҷикистон ворид намуда дар ҳудуди маъмурии ноҳияизпитамин харафи кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ боздошт шуданд оби ҷав тавассути сабукрав ва хушкмева бо истифода аз автомашинаи боркаш бо мақсади тиҷорат ба ҷумҳурӣ ворид шудааст дар иртибот ба ҳолатҳои мазкур дар асоси моддаи панҷсад ҳафтоду ҳафти кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон интиқоли ғайри қонунии мол ё воситаи нақлиёт аз сарҳади гумрукии ҷумҳурии тоҷикистон маводҳои лозима тартиб дода шуда барои қабул намудани қарори қонунӣ ба раёсати хадамоти гумруки вилояти суғд ирсол шудааст таъкид менамоем ки дар баробари ҷарима ҳамчунин ашёи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ мусодира карда мешавад воридоти пинҳонии ҳар гуна молу маҳсулот бидуни назорати гумрукӣ барои истифодабарандагон пеш аз ҳама аз он ҷиҳат хатарнок аст ки моли ворид шуда аз санҷишу ташхисҳои дахлдор нагузаштааст ва бехатари онро касе кафолат дода наметавонад идомаи барнома машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбинӣ сабаб шуд ки нисбати дилором эганбердӣ ва истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти исфисори ноҳияи бобоҷон ғафуров таъси расонии ҳуқуқӣ татбиқ шавад номбурда дар хонаи истиқоматиаш ба ин гуна кирдори ғайри қонунӣ машғул шудааст кормандони хадамоти огоҳонии пешгирӣ қуввайронкунӣ дар байни ноболиғон ва ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд зимни санҷиши ахбороти оперативӣ машғул шудан ба сеҳру ҷоду ва фолбини шаҳрванд эганбердӣ ва дилором қаюмовна сокини шаштсола ҷамъоати деҳоти исфисори ноҳия бобоҷон ғафуровро ошкор намуданд номбурда дар хона истиқоматиаш ҳамчун чорасоз бо ваъдаи ҷинбарорӣ ва табобат аз дарди сару бемадорӣ бартарафсозии кинаву ҳасуд бар ивази маблағи пулӣ ба корафтодагон хизматрасонӣ менамуд хондани дуо ва суханҳои бофтаю тахайюли усулии корбарии ӯ мебошад зимни машғул шудани ҳамин гуна кирдори ғайри қонунӣ ва хизматрасонӣ ба ду нафар зан ва аз онҳо гирифтани чорсад сомонӣ ҳаққи хизмат дилором эганбирдӣ ва боздошт ва нисбаташ дар асоси моддаи чорсаду ҳаштоду дуи кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ протоколи уқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда ҷазо дар намуди ҷарима ба андозаи чил нишон диҳанда барои ҳисобҳо баробар ба дуҳазруҳашдҳаштод сомонӣ таъйин ва ба фоидаи давлат ситонида шудааст ду сол пеш касал шуда аз пои равон мондам ва дар хобам ҳамин маҳоратро ба ман тавсия доданд ки баъдан одат кардам бо манзур ин гуна машғулиятҳои ғайриқонунии милисия шаҳрвандонро таъкид менамояд ки чунин эътиқоду боварӣ шахсро ба гумроҳӣ мебарад навори бетартибии ду ронандаи дағалрафтор ба шабакаҳои интернетӣ роҳ ёфтааст дар пайи ҳолати мазкур шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии вилояти суғд нисбати онҳо барои ташкили пойгаҳи нақлиётӣ маводи маъмурӣ тартиб дод ташкили пойгаҳ тавассути воситаи нақлиёт ва дар ҷои ист бо шиддат давр занонидани автомашина хилофи қонунҳои амалкунанда буда дар баробари ҷавобгарӣ дар пай доштан эҳтимоли бо ҳодисаҳои нохуш анҷомиданро низ дорад новобаста аз таъкидҳои пайваста бархе аз ронандагон даст ба чунин амалҳои номатлуб зада пойгаҳ ва дар ҷои ист бо шиддат чарх занонидани нақлиётро ба навор гирифта дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн месозанд ва бо ин рафторашон мағруриву худнамоиро нишон медиҳанд кормандони шубаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд ҳафтаи равон ҳамин гуна қоидаситезиро ошкор сохтанд муайян гардид ки ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи мерседес бенс рақами қайди давлатиаш нанӯ нанӯ ю р сифр д абдалиев меҳрон зикриддинович сокини ноҳияи ашт якҷо бо ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи таота авенсус рақами қайди давлатиаш шасту шаш сифр як м к сифр ду раҳимов мубинҷон муҳиддинович сокини шаҳри хуҷанд дар назди варзишгоҳи бистсолагии истиқлолият воқеъ дар шаҳри хуҷанд пойгаҳи нақлиётии ғайрирасмӣ ташкил намуданд илова бар ин онҳо навори пойгаҳ ва дар ҷои ист бо шиддат чарх занонидани воситаҳои нақлиёташонро дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн карданд ки амалкарди ин ду ронандаи худписанд дар баробари хатарнокӣ ба ҷоёни худу атрофи ён ҳамзамон ангезаи ташвиқи ин гуна бадрафториҳоро низ дорад нисбати абдалиев меҳрон зикриддинович ва раҳимов мӯбинҷон муҳиддинович бо дастрасии талаботи моддаи с6 иловаи яки кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ парвандаи маъмурӣ тартиб дода шуда барои чораҷӯӣ ба мақомоти суд ирсол карда шудааст ронандагон бояд хуб дар хотир дошта бошанд ки ҳар амали ноҷо ва сарфи назар намудани талаботи қоидаи ҳаракати роҳ ҷони иштирокчиёни ҳаракати роҳро дар хатар гузошта метавонад ҳамзамон ҳар нафар бояд донад ки воситаи нақлиёт ва кӯчаю роҳҳои нақлиётгард воситаи дилхушию худнамоӣ нест ва риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ барои ҳама хатмӣ мебошад мақомоти корҳои дохилии вилояти суғд марҳилаи якуми амалиёти маданияти шаҳрдориро дар соли равон оғоз намуд тавре шаҳрвандон огаҳӣ доранд ҳафт гурӯҳи корӣ бо мақсади пешгирӣ аз ҳама гуна кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ ва ҷорӣ намудани тартиботи ҳуқуқӣ сафарбар мешаванд сужаи навбатии мо аз корбарии гурӯҳи назорати фаъолияти бозорҳо омода шудааст ки дар ин самт шуъбаи ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ вобаста шудааст мутобиқи нақша чорабиниҳои раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти суғд аз бистуми феврал фаъолияти якмоҳаи марҳилаи навбатии амалиёти маданияти шаҳрдорӣ дар ҳудуди шаҳру ноҳияҳои вилоят оғоз ёфт дар доираи амалиёти мазкур таваҷҷӯҳ ба баланд бардоштани маърифати ҳуқуқӣ одоби шаҳрнишинӣ таъмини тартибот тозагӣ дар кӯчаи бозорҳо پیشگیری جنایت کوری منقشای اولادوری و دیگر پهلوهای حیاتی روزمارا نگرانده است و هفت گروهی کوری در این سمت کاربری خوان کرد در دوره عملیاتی مدنیت شهرداری مسئولین شعبه حفظ ترتیباتی جمعیتی ریاست ضمن سنجش در بازار روحی ابریشمی نوحیه بابوجان غفوروف маъмул бо номи атӯшбозор камбудиҳоеро ба мисли дар саҳни роҳравҳо гузоштани маҳсулот ба фурӯш ва дар шароити ғайрисанитарӣ фурӯхтани маҳсулоти ғизоӣ муайян намуданд ҳамзамон кормандони милитсия ҳангоми хизматрасонӣ ва машғул шудан ба савдо оиди напӯшидани либоси ягона ба фурӯшандагон эрод гирифтанд ҳамин гуна камбудиҳо дар бозори суғдиён низ ба қайд гирифта шуд ташкили растаи чаканафурӯшӣ дар шафати роҳ саҳнаи нороҳаткунандаи бенизомӣ дар ҳарду бозорҳо будлия аз таъсиррасониҳои ҳуқуқи кор гирифта камбудиҳоро бартараф намуд зимни корбарӣ нисбати ҳуқуқ вайронкунандагон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуд дар маҳаллаи сючоруми шаҳри хуҷанд низ ҳамин гуна бетартибиҳои савдою хизматрасонӣ дар шафати роҳи нақлиётгард дида мешуд аз як тараф ронандаҳо бо таваққуфи воситаи нақлиёт дар пиёдароҳаю гузаргоҳ ба пиёдагардон нороҳатӣ оранд аз тарафи дигар соҳибони мағозаҳои чархи нақлиёт در روحرو نمایشگاه فروش یا نقطه خدمت رسانی تشکیل کردن که آن نیز مدنیت شهرداری را کاست میگرداند طور میلیسیا سوخت اطلاع می‌دهد در دایره عملیاتی مدنیت شهرداری که مقصد اساسی آن تامین ترتیبات و تازگی و آزادگی در جایهای جمعیتی میباشد این گونه کمبودی ها باید برطرف شود ҳафтаи гузашта дар толори калони мақомоти маҳаллии ҳокумияти давлати ноҳияи бобоҷон ғафуров вохӯрии аҳли ҷомеаи ноҳия бо роҳбарони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи ноҳия баргузор гашт ҳадафи чорабинӣ саҳм гузоштан дар татбиқи барномаи давлатии соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ буда диққати ҳозирин ба тарбияи наврасону ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ҳифзи мавкураи онҳо аз донишу фаҳмишҳои зараровар ва саҳм гузоштан дар ободии ватан ҷалб карда шуд рӯзи бстҳафти феврал дар толори калони мақомоти маҳаллии ҳокумияти давлатии ноҳияи бобоҷон ғафуров вохӯрии аҳли ҷомеаи ноҳия бо роҳбарони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқи ноҳия баргузор гашт чорабини мазкур бо ташаббуси роҳбарияти шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи бобоҷон ғафуров ба хотири ба роҳ мондани ҳамкориҳои судманд бо аҳолӣ дар самти муқовимати устувор бо ҷинояткорӣ ва кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ пешгирӣ аз ҳодисаҳои номатлуб унсурҳои халалдорсозандаи тартиботи ҷамъиятӣ ба ҳаёти осоишта баргардонидани гумроҳзадагони дар хориҷи мамлакат қарор дошта ё барои содир намудани ҷиноят дар кофтуковбуда ва дигар паҳлуҳои ҳаёти ҷомеа нигаронида шуд гуфтанд ба маврид аст ки ҳадафи аслии чорабинӣ саҳм гузоштан дар татбиқи барномаи давлатии соли ду ҳазору бисту чор соли маърифати ҳуқуқӣ роҳандозӣ гардида таъмини дастуру супоришое ба мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ додаи асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мавзӯи меҳвари мулоқоти озодро фаро гирифт сокинони касбу кори гуногун имкон доштанд бо роҳбарони мақомотҳои милисия суд ва прокуратура муколамаи озод намуда дар баробари воқиф гаштан аз муаммоҳои дар маҳалли зисташон ҷой дошта дар бартарафсозии он саҳмгузорӣ намоянд ба сардори шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи бобоҷон ғафуров полковники милисия илҳом вализода бо маърӯзаи таҳлилӣ вобаста ба тадбирҳои андешидаи мақомоти милитсия дар самти пешгирӣ ва ошкорсозии ҷинояти ҳуқуқ вайронкунӣ омилҳои бегонапарастии иддае аз шаҳрвандон гумроҳшавӣ ва ба доми мубаллиғони иғвогар афтидани онҳо ва чораҷӯиҳои милитсия барои ба зиндагии осоишта баргардонидани нафарони дар судир намудани ҷиноят гумонбари дар кофтукоф қарор дошта барномаҳои давлатии аф ва бахшиши гуноҳ меъёрҳои сабукиёвари қонунгузории мамлакат бо мисолҳои воқеӣ баромад намуд ҳамзамон баҳри возеҳу равшан нишон додани натиҷаҳои амалии коргузории шӯъбаи якуми вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи бобоҷон ғафуров дар самти баргардонидани ҷустуҷӯшавандагон панҷ нафар сокинони аз меъёрҳои қонунгузории мамлакат бархӯрдор шуда низ иштирок доштанд ки ба суҳбат ҳамроҳ гашта гуфтаҳои сардори шӯъбаро тасдиқ намуданд раиси суди ноҳия ғайрат сангинзода аз таҷрибаи коргузории судӣ баромад намуда ҳозиринро ба зиндагӣ аз рӯи одобу рафтори ҳамида ва қонун даъват кард таъкид шуд ки маҳз ба он хотир соли 2024 соли маърифати ҳуқуқӣ эълон шудааст ки зиндагӣ аз рӯи меъёрҳои қонун барои ҳар як шахс одат бошад баромадкунандагон диққати ҳозиринро ба тарбияи насли наврас дар рӯҳияи ватандустӣ ҳифзи мавкураи онҳо аз донишу фаҳмишои зараровар ва саҳм гузоштан дар ободии ватан ҷалб карданд иштирокчиёни вохӯрии омодагии худро ба ҳамкорӣ иброз доштанд ёдрас менамоем ки тайи ду сол аст дар ноҳия аз ҳисоби намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ бо ҷалби шаҳрвандони касбу кори гуногун гурӯҳҳои фаъоли кории таблиғотӣ таъсис дода шудааст самти фаъолияти онҳо бурдани корҳои фаҳму нидадиҳӣ дар байни аҳолӣ мебошад ин ҷо расидем ба интиҳои барнома умедворем ки бо дидани хатои дигарон ҳар як тамошобин роҳеро дар зиндагӣ интихоб менамояд ки ояндаи хушро барояш таъмин месозад ҳайати шахси млитсияи суғд бароятон тансиҳатӣ саодати рӯзгор ва зиндагии осоиштаро таманно дорад то дидори навбати хайр